ҳукумати толибон дар афғонистон исрор меварзад ки бар асари ҳамлаи ҳавоии покистон дар як шифохонаи шаҳри Кобул камаш 400 кас ба ҳалокат расида, беш аз 250 нафари дигар захм бардоштанд. покистон ин иддаоро рад кардааст. шифохонаи умед бо 2000 рахти хоб барои дармони мӯътадони маводи мухаддир шаби гузашта бо ҳамлаи ҳавоии покистон мувоҷеҳ шуд. дар суҳбат бо хабарнигори Reuters, як мард ки дар амалиёти наҷот ширкат дошт изҳор намуд. 130 нафаре намежавад. намозигар ҳисоби мо ба дар мо 1266 нафар буд. 400 нафарш рухсат шуд, боқи нафар кулиш намежа ғайб шуд. 130 нафар дар нами солони аввал буд. 40 нафар ризокори ма дар намежа буд. 20 нафари мо бу тараф буд, зинда монда. 40 та як ҷой кулан нобуд шуд. бошандагони маҷрӯҳи дар монгоҳи умед ба шифохонаҳои дигар интиқол дода шуданд. номи ман илҳоз аст. баъд аз соати 9 намозамро хонда хоб рафтам, вале боми бино ба болоямон афтид. баъзеҳо фавтиданд. зиндаҳоро ба ин шифохона оварданд. номи ман иқбол аст. ман аз Кобул ҳастам. ҳамроҳ бо мӯътадони дигар дар дармонгоҳ будам. баъди намози соати 9 ба хоб омодагӣ мегирифтам. аввал садои оташи нирӯҳои ҳукуматӣ ва муҷоҳидинро шунидам. ҳамзамон бо он бомба афтид. ман дар масофаи 10 метр аз бомба қарор доштам. вақте бино ба болоям афтид, ман бедор будам. бо кӯмаки худои таоло худро аз овор бирун кашидам. ҳамидулло Фитрат, муовини сухангӯи ҳукумати толибони Афғонистон, дар шабакаи X покистонро масъули ҳамла ба шифохона номидааст. вазорати иттилооти покистон таъкид мекунад ки ҳадафи ҳамла иншооти низомӣ ва зерсохтори гурӯҳҳои террористӣ дар шаҳри Кобул ва вилояти Нангарҳор будааст. Атоуллоҳ Таррор, вазири иттилооти покистон, дар шабакаи X навишт ки зерсохтори фаннӣ ва анбори муҳимоти ҷангӣ дар 2 маҳаллаи Кобул ба таври муассир маҳв гардонида шуданд. таркишҳои баъдии назар аст аз он шаҳодат медиҳанд ки дар он ҷо анбори бузурги силоҳу муҳимот буд. чанд соат пеш аз ҳамла Чин изҳор намуд ки омода аст барои рафъи ташаннуҷ миёни ду кишвари ҳамсоя кӯмак расонад. Чин аз Покистону Афғонистон даъват карда буд ки бархурдҳоро қатъ намуда сари мизи музокирот нишинанд. дар моҳҳои охир таниш миёни Покистон ва ҳукумати толибони Афғонистон афзоиш ёфт. исломобод мегӯяд ҳамлаҳои чанд моҳи охир дар минтақаҳои гуногуни Покистон ба низомиён ва ғайри низомиён ки боиси кушта шудани даҳҳо нафар шуд, кори дасти ҷангҷӯёни таҳрики толибони Покистон ва шохаи Хуросони доиш мебошад. ҳукумати Покистон мегӯяд мақомоти толибон дар Афғонистон ба аъзои таҳрики толибони Покистон паноҳ доданд. толибон ин иттиҳомро рад карда гуфтанд ки аз таҳрики толибони Покистон дар дохили Афғонистон ҳимоят намекунанд.